امشب چنل با اشتها шом ба хайр барои кулли тамошобинони телевизиони Пойтахт. Ман имрӯз номи барномаро намегирам ва танҳо мегӯям ки бо иштиҳо. Ин аст барномаи мо дурӯз соат 19 аст, рӯзи шанбе аст. Дар хона танҳо як корро ба анҷом расонидан мумкин аст. Ин функсияи асосии шумо аст. Ин ҳам дар ин вақт пайваст шудан ба телевизиони Пойтахт ва тамошо кардани барномаи мо. Имрӯз чун ҳар вақта ман танҳо нестам, дар меҳмони мо сарояндаи шинохта, воқеан ҳам нафари шӯҳратёр, шахсияте ки қадамҳои худро устувор дар шоу-бизнеси тоҷик монда истодааст ва ин нафар дӯстони гиромӣ ном дорад Дамирбек Олимов. Ман шуморо хушомадед мегӯям ба ошхонаи мо. ташаккури зиёд ки маро дар барномаи бо иштиҳо даъват кардед. Ман бисёр хурсанд шудам. Хуш. Шумо аз куҷо фаҳмидед ки ман бо мазза тайёр мекунам? Дар аввали барнома карда истодед. Дар ин ҷо фақат хӯрокҳое мешаванд ки бо иштиҳо ҳастанд. Бо мазза не, бо иштиҳо ҳастанд. Бо иштиҳо ҳастанд. Бо иштиҳо ҳастанд. Вақте ки хӯрок бо иштиҳо аст, ба мазза ҳам аст, бо лаззат ҳам аст ва як таъми ғайриоддӣ дорад. Савол пайдо мешавад ки имрӯз Дамирбек Олимов ба ғайр аз оне ки тарона мехонад, баъзе одамон медонед чӣ гӯяд, Дамирбек Олимов дар мобайни кӯлҳо навор дорад. Дар мобайни кӯлҳо, дар болои кӯл. Ман як идея дорам, Дамирбек, барои ту аллакай. Метавонӣ ки минбаъд дар ҳамон ҳастанд ку дарёҳо ях мешаванд, масалан дарёи Сир ях шуд, дар бораи ва масалан ягон бо коньки баромада дар он ҷо ҳарф зада, мисол ману боварам ё кабутар будаму лижа рондам Хай, мешавад. Мо вақте ки клипи охиронро дар боли кӯл сабт кардем, ман онҷо моҳи қапида будам. Беҳтарин. Ҳам дар зимистон ҳам хуб аст, ягон сурохӣ мекунӣ дар ҳамон яхбораҳои вай. Ба нияте ки дар барномаи бо иштиҳо ҳамин таомро пазам. Таоми мо ном дорад Моҳи бирён аст. Моҳи бирён. Моҳи бирёни Дамирбек мемонем номашро. Чӣ гуфтед? Рафтем. Розӣ ҳастед? Хуб, барои мо ки мо моҳи бирёнро бирён кунем, омода кунем, барои мо моҳӣ лозим аст. Моҳӣ лозим аст, албатта. Як чизи муҳимро фош кардем. Барои моҳиро бирён кардан барои мо моҳӣ лозим аст. Бе моҳӣ намешавад. Беҳтарин форма картошка чӣ хеле ки мебинем? Пиёз, Пиёз баъд барои ориш додан мана бодиринг, помидор ва тухм. тухм. Беҳтарин. Мо оғоз мекунам, агар хато накунем, аз пиёз. Аз пиёз. Пиёзро бояд мо реза кунем. Реза кунем. Кадом шакл дошта бошад пиёз? Шакли чоркунҷа хубтар мешавад. Шакли чоркунҷа хубтар мешавад. Бале. Умуман оиди оне ки имрӯзҳо Дамирбек Олимов таронаҳои нав эҷод карда истодааст. То ҷое ки ман медонам, шумо омодагии худро ба сабти албоми нав ки то охири соли 2017 интишор мешавад, бо он машғул ҳастед, дуруст? Кадом альбом аст? Чӣ гуна омода шуда истодааст? Дар кадом студия ва наворҳояш дар куҷо омода истодааст? Мо дар соли 2017 бисёр нақшҳои зиёд дорем Хуш. ва аллакай чанд суруд омода кардем. Чанд видеоклипҳоро ҳам омода кардем. Омода кардед аллакай? Суруди аввалин дар 2017 ин ману боварам аст. Ману боварам? Ману боварам аллакай дар сомонаҳо, дар радиоҳо садо дода истодааст. Шумо ва як нафари дигар ки ном дорад Бовар. Не, ин тарона дар бораи гӯ писар нест. Ин тарона аст ки ману боварам, яъне ин тарона чиро инъикос мекунад аз ҳама шавқовара? Ин тарона ҷудоиро инъикос мекунад. Ману боварам ба маънои ёрам омадагӣ. Шеър аз устод Озарахш аст. Хуш. Ва ҳамин шеър барои ман бисёр писанд омад ва ман хостам ки ҳамин шеърро оҳанг карда хонем. Оҳанг карда хонем. Беҳтарин. Ошиқоне ки аз якдигар ҷудо шудаанд, хай ҷудо нашаванду. Як ҷудо шудан, асосан ишқ он вақти ширин мешавад ки баъдан ҷудо мешавӣ, он гоҳ ширинтар мешавад одатан. Яъне ин таронае аст ки боз ҳам барои ошиқон бахшида шудааст. Навори тарона дар куҷо омода шуда истодааст? Навори тарона дар шаҳри Тошканд. Хуш. Ман фикр мекунам мо аллакай тобаро бояд омода кунем, равғанро гарм кардан лозим аст. Равғанро монем. Хуш. Шумо равғанро монед. Ман ба фикрам навори тарона дар куҷо гуфтед? Навори тарона дар шаҳри Тошканд сабт шуда истодааст. Хуш. Ва дар он ҷо раққосагон, яъне балет рақс мекунад.
خوب بالتی هوایی میگوییم به زبان تاجیکی در زمین رقص نمیکنم дар ҳаво در هوا رقص беҳтарин. мо худи ҳозир мехостем ки як порчаи маса ҳамин таронаи ману боварамро ба таври зинда иҷро кунед ва фикр мекунам ҳоло дар ягон ҷо иҷро накардаед ин таронаро, дуруст? اجرا نکردم бале, махсусан барои тамошобинони телевизиони пойтахт ва махсусан ҳаводорони барномаи бо иштиҳо худи ҳозир Дамирбек Олимов порчаи таронаи нави худро иҷро мекунад ки ном дорад ману боварам. биёед ман реза мекунам, шумо хондан мегиред. Чӣ гуфтед? осонтар мешавад, бозам хубтар мешавад. باره هم نگفته جانم دل برم بنوشتم نامه پنهان به نامت بردم حکایت را تا عالمی راز یعنی به این بهانه گفتم سلامت یک دیدار علم ها بندی خیالت فریاد از محبت پی وصالت بهار گذشته مثل جوانی کجا شد عزیزم قدی نهالت دان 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 منو باورم از آن لحظه ها پیوسته میگیریم من کمترک از نوتای پسترک گرفتم بودم дараст боварам ману ин муҳим нест. муҳим аст ки тарона хуб аст, матни хуб дорад, оҳанги хуб дорад ва як чизи муҳими дигар аст. тамошобинони телевизиони пойтахт аввалинҳо шуда ин навори таронаро тамошо мекунанд. худи ҳозир махсус барои шумо дар оғози барномаи мо навори ману боварам ки дар шаҳри Тошканд аз тарафи клипмейкерини беҳтарин омода шудааст. худи ҳозир барои ҳар яки шумо пешниҳод мегардад тамошои хуш ва баъд аз чанд дақиқа боз дар иртибот хоҳем буд. шумо тамошо доред барномаи бо иштиҳоро дар телевизиони пойтахт. Нованасеб, ман Муборис Усмонов ва имрӯз меҳмони мо Дамирбек Олимов. ман бори дигар шуморо хушомадед мегӯям. мо пухта истодаем имрӯз моҳи бирён ва сарошпази моем ки шеф-повар имрӯз дар ин ошхонаи бо иштиҳо Дамирбек Олимов аст. хуш, пиёзро мо майда кардем. акнун бояд картошкаро гузаронем. бале? хуш, ман як лаҳзаро бояд барошон диҳам. умуман вақте ки дар хона ҳастӣ бисёртар кадом хӯрокҳоро худат мепазӣ? من قریبی که همه تمام‌ها خودم میپزم شما که دستی من بامزه است дастат бомаза беҳтари. дар асл ман мегӯям ки як нафар ҳаловат мебарад доим ин тавр ки бошад дар хона чиқири гуфта истодаем ҳамаи хӯрокҳоро худат мепазӣ. янга истироҳат фақат беҳтарин. янга доимо истироҳат мекунанд. дегу табоқам мешӯем ҳамашро. خیلی دیگه تباغ دخترچه هست хонаро ки рӯбишӣ мекунад гӯ писарча аст. умуман янга дар хона чиқел гӯям дар ҳамон курсӣ мешинанду телевизор тамошо мекунанд. тамом беҳтарин. خودی که در سوچی رفته میخواد истироҳат мекунад. шумо бошини роҳ фиреб мекунад ки мегӯяд ки масалан мардакҷон ин тобистон ба куҷо меравем ба сочи меравем мегӯянд занак ту ҳеҷ кор накарда истодаи ҳар рӯз дар хона бекор дар курсӣ менишинӣ фақат чиз тамошо мекунӣ. ин сочи аст барои ту. барои ман ин ҳафта ба Дубай меравам худам танҳо. боз фикр мекунам унсури муҳим барои сарояндаҳо ин доимо дар иҳотаи навгонӣ будан. ту анамон навгонӣ илҳоми худро дар чӣ меёбӣ ё ин ки дар кӣ мебинӣ илҳоматро? масалан мешавад ту шаб мебиёӣ ба хона масалан ягон тарона иҷро кардан форам аст барои ту ягон ҳолат дигар мешавад. чӣ сабаб мешавад бисёри вақт? албатта бояд ба ҳама чӣ ишқ мондан дар кор. масалан ба афқот пухтан агар ишқи зиёд бошад афқот албатта бомаза мешавад. вале вақте ки мегӯӣ ки картошка ҷонам хубтар бояд мо туро реза кунем он гоҳ фикр мекунам картошкам дигар яъне ки бомаза мешавад. илҳоми ту дар ишқ аст. бале илҳоми ту дар ишқ аст. боз дар чӣ? боз аст масалан ронамои ту кист дар ин ҷодаи санъат ки бисёртар барои ту кӯмак мекунад? ин барои ҳамагон фикр мекунам ки шавқовар аст. барои ман бисёртар падарам кӯмак мекунад. падарам чиба ки ман дар оилаи санъаткор таваллуд шудам. хуш, беҳтарин. падарам Ботурҷон Олимов ҳастанд. институти санъатро хатм карданд ва ман ҳама вақт бо маслиҳати падарам
ҳамаи корҳоро ба анҷом мерасонад. қарибе ки қарибӣ ки баъд аз ҳама маъсияти ягон нафаро дигар аз ягон ҷо даромада мемонад. хай аз устодон маслиҳат мегирем. Хуш, беҳтарин. аз режиссёр масалан агар клип сабт кардани бошем. яъне ки дар ҳама корҳо ҳастанд нафароне ки метавонанд ки таъсири худро расонанд барои пешрафтан. умуман биё дар бораи фаъолияти эҷодии ту ҳарф мезанем ки чӣ гуна Дамирбек Олимов як нафаре ки дар Хуҷанд дар коллеҷи санъат таҳсил мекарди дар аввал яку якбора ба қавле ки мегӯянд суперситора шуд дар муддати то як андоза бениҳоятам кӯтоҳ. бале чӣ гуна шуд, чӣ сабаб шуд ё чӣ роҳҳо буданд то як андоза агар нигоҳ кунем вақте ки дар клипи Нигина Амонқул ва Дамирбек Олимовро диданд гуфтанд ки ин бача аз куҷо пайдо шуд, ин ки аст, савол пайдо шуд. ман аз хурдиам бисёр шавқи зиёд доштам барои санъаткор шудан. Хуш. падарам маро аз хурдӣ баъди хатми мактаб ба сози тамбур оварда мондам. ман тамбурро бисёр хуб менавозам беҳтарин. ва соҳаи шашмақомро ман хат кардам. соҳаи шашмақомро, бале, яъне ки мусиқии анъанавии тоҷик бисёр бой аст. бояд ки мо устодон чӣ қадаре ки мо ба оварда расондам, моям ҳаминқадар бояд шогирдова бурда расонем. Омӯзем албатта мо ёдгир. шогирд ҳастем, вақте ки хай калом мешим ба оянда насли ҷавон расонем. ин вазифаи мо аст. ман бисёр шавқи зиёд доштам хуш. ва албатта ҳар як санъаткор вақте ки сар мекунад ба ягон ҳофизи дӯст доштааст тақлид мекунад. ту ба кӣ тақлид мекардӣ? ман фақат нагӯ ки ба Алла Пугачова, чунки ман бовар намекунам Алла Пугачова шояд тамоман намедонад ки чунин жанр ҳаст ё нест. ман бисёртар аз хурдиам бо сурдои устодо калон шудам. устод Ҷӯрабек Муродов, устод Ҷӯрабек Муродов, бой Муҳаммад Ниёзов, Хуш. устод Зафар Нозим, устод Акашариф Ҷӯраев, ҳар сурудҳои инҳоро гӯш мекардам ва аз даруни ҳамин як роҳи худамро, роҳчаи худамро интихоб кардам. таронаи аввалине ки фикр мекунӣ ки дар анамин роҳи эҷодии ту тақдирсоз буд, ин кадом тарона аст? таронаи аввалини ман ин ҳабиби ман буд. оҳанги Неъмат Асрорӣ аст. метавонем ки иҷро кунем худҷозӣ ё ягон чиз монеа мешавад? баъзе саронда гӯянд ки метавонем ки худҷозӣ зинда иҷро кунем, гӯй мегӯянд ки дар ин ҷо аппаратура нест, таҷҳизотҳо нестанд, микрофон лозим аст барои ман, зеро ки дар он ҷо эквалайзер беҳтарин. иҷро мекунем, рафтем. ай ҳабиби ман, шабнасиби ман, ай ҳабиби ман, шабнасиби ман, нигориву нигориву нигоро, ёрум аз Маккаву ман аз Бухоро, ба қурбони ҳамон, ба қурбони ҳамон чашмони дилрабо, кард нигоҳаш маро, кард нигоҳаш маро, ра бурд дили моро, ҳой дили моро. беҳтарин қарсак ва ман қарсакҳои тамошобинро нишунда истодаӣ. ташаккур барои шумо. вале ман фикр мекунам нафарони зиёд ҳастанд ки аллакай Душанбе 1 миллион аҳолӣ дорад. тасаввур кун, мегаполиси калон. хуҷозиро онҳо низ моро тамошо карда истоданд. умуман зиндагии доимият дар шаҳри Хуҷанд аст. ту ба Душанбе қариб ҳар ҳафта мебиёӣ? ҳар ҳафта мебиёӣ? аз ҳамин лиҳоз чӣ гуна аст навгониҳое ки дар шаҳр шуда истодаанд барои ту? дар шаҳр, дар пойтахт бисёр навгониҳо зиёданд. шуба ки мобайни як ҳафта ман дар Хуҷанд бошам, мобайни 10 рӯз ман дар пойтахт биём. аллакай то якан шаҳрванди Душанбе мегӯӣ? шаҳрванди Душанбе, шаҳрванди пойтахт. вақте ки ман аз Хуҷанд ба Душанбе мебиёям, хуш, аллакай ин сохтмонҳо рӯз за рӯз зиёд шуда бо вақти тез буд шуда истодааст. хуш, ин албатта пешравии давлат аст, зебогӣ кишвари мо аст. хуш, мо равғанро мондем аллакай, бояд мувофиқи қоида сараввал пиёзро бирён намоем, дуруст? бале, дуруст, беҳтарин. бисёр нафар мегӯянд ки дастурамалро имрӯз муборис фикр карда баромадааст, вале дар асл чунин нест. дар асл бале, беҳтарин. мо худи ҳозир боз як кори дигар мекунем дӯстон. мо тухмҳоро барои чӣ гирифтем? 2 дона тухм барои чӣ аст? тухм барое ки омехта мекунем ба моҳӣ, ба моҳӣ намешавад. беҳтарин. 5 ба Оида Мирбек ҷавоб дод. хуб, ба соҳили ман барномаи интеллектуал шоу дар телевизиони пойтахт идома дорад. чанд муддат бояд сурх шавад? пиёз камтарак зир бад, камтарак рангаш зард шавад. хуш, мо ина пиёзро мегирему. яъне ки пиёзро баъдан ҳамроҳ мекунем, бале? дуруст? бале.
хуш ин тавр ки бошад ман метавонам ки кӯмак кунам ба шумо бале метавонам ё ин ки не метавонед беҳтарин умуман барои ту писанд аст шаҳри душанбе зиндагӣ кардан ва ту фарқияти масалан шаҳри хуҷанд ва шаҳри душанберо дар чӣ мебинӣ ба ғайр аз оне ки душанбе духтарои бениятам хушрӯ дорад биноҳои хушрӯ дорад шояд иҳотаи дӯстони ту дар хуҷанд бисёртар ҳастанд шаҳри душанбе аз хуҷанд хуш аввал бо обаш фарқ мекунад оби душанбе бисёр бомазза аст аҳсан ҳавои душанбе ба ман бисёр ду хол гирифти аллакай ҳавои душанбе оби душанбе обу ҳавои душанбе хуш дар ҳеҷ ҷое хел боду ҳаво нест ростша гӯям дар ҳеҷ ҷо дар бисёр ҷоҳо рафтем хуш ин боду ҳаво нест ҳамто тайёра мефурӯем росташро гуфтан лозим аст аз хуҷанд омадам бале ман рафтам дар фурудгоҳ дамирбегро пешвоз гирифтам худи ҳозир 45 дақиқа парвоз дошт аз шаҳри хуҷанд ба як нафас мегиред аз тайёра фаромада хуш инсон худашро дигар ҳис мекунад дар ҳақиқатам ман 100% розӣ ҳастам ба фикрҳои ту дӯстони азиз мо давом метем ва худи ҳозир ман тухмро бо анамин картошкаи омодашудаи мо ман то дамирбек муборез шумо аз ман пурсед тамошобинон нагӯям ин муборез ин таомро пухт кушта не шумо аз ман пурсед шуд ман бояд дар инҷо чикор кунам ҳозир дамирбек чикор кунам тухмро омехта кунед бо картошка хуш беҳтарин боз чикор карданам лозим аст ҳозир пиёз тайёр шад баъд пиёзро омехтем хуш беҳтарин мо бояд онҳоро аралаш кунем тухм картошка ва ҳамзамон дар ин ҷо худи ҳозир ҳамроҳ мешавад пиёзе ки дамирбек муддати 5 дақиқа аст ки онро бояд сурх кунад ба фикрам аллакай омодаам шудан қариб хуш беҳтарин як саволи дигар саволи ғайриоддӣ оидиёне ки ту чӣ гуна сароянда шуди дигару дигар не саволҳои муқаррарӣ не масалан ту супер қаҳрамон мешудӣ ба мисли супермен ту кадом корҳоро бо анҷом мерасондӣ росташро гӯям росташро фақат росташро пазандаи беҳтарин мешудам пазандаи беҳтарин мешудӣ ҳама хел таомҳоро мепухтам ки хуш ҳеҷ кас мисли ман пухта наметавонад пиёзи мо тайёр шуд пиёзи мо тайёр шуд мо бояд пиёзро худи ҳозир ҳамроҳ кунем ба анамин картошкаи мо ки бо тухм омехта шудааст оидиёне ки мисол бисёр аҳамият метиҳам сарояндаҳои моям дигар сарояндаҳоям аз ҳамдигар таронаҳоро масалан мегиранд як нафар масалан бо забони туркӣ хондааст мегиранд онҳоро ба забони тоҷикӣ тарҷума мекунанд мешавад таронаи нав оидин чӣ гуфтанӣ ҳастӣ оидин хай дар аввал мумкин аст дар аввал мумкин аст дар аввал акнун дар кадом маврид албатта дуздине агар аз худи санъаткор иҷозат пурсед агар иҷозат пурсида натавонед беҳтараш хондан дар кор нест хай манам хондагӣ ҳастам аз дигар санъаткорро барои ин ки ман дӯст медоштам дуздиданро нест масалан суруди ягон санъаткоре ки мехонад бисёр меёд ман онро муаррифӣ карда баъзе нафарон намегӯянд бояд гуфтан лозим аст бояд гуфтан лозим зеро ки барои як суруд чӣ қадар вақт меравад бисёр ин чизро фаҳмондан лозим аст барои тамошобинон беҳтараш ҳама бояд роҳи худро дошта бошаду ҳама бояд худаш эҷодкор таронаи муаллифии худро бояд иҷро кунад бале беҳтарин умри дӯзӣ кӯтоҳ аст мо пиёзро омехта кардем ва равғане ки дар тоба буд мо бояд равғанро иваз кунем барои он ки таом хушрӯ мешавад ва болаззат мегардад бале беҳтарин мо худи ҳозир равғанро аз намеям моҳии мо аллакай омода аст ба фикрам барои буридан дуруст бале хуш онҳоро андозааш чӣ гуна бошад дамирбек моҳия бояд мо маромад ба се қисм тақсим кунем моҳия ба се қисм умуман аллакай то ин ҷониб чанд консерти якаи худро баргузор кардед консерти якаи худам 4 консерт баргузор аллакай кардӣ ва аз ҳама консерти хотирмон кадом буд ё ки лаҳзаи хотирмонтарин дар ин консертҳо дар соли 2015 дар шаҳри хуҷанд мо консерт монда истода будем ва мешавад ки саҳар ман бо як таби хуш мебароям аз хона имрӯз консертам аст хел мешавад беҳтарин дар кохи рӯдакӣ рафта истода будам ки яке занг мезанад ман рақами кӣ буд рақами
вақте ки мо саҳнаро ороиш медиҳем, декоратсия мегӯем, Хуш. экран монда будем дар пушти саҳна ва ҳамон экрани соҳибаш занг мезанад моба Хуш. ва мегӯяд ки Дамирбек камтарак ба мо проблема шудагӣ. Ачи хеле проблема. Чӣ проблема шудааст? Ва мегӯяд ки Экран нест. экрана процессори экранро дуздидан. Беҳтарин. Дуздидан ва шумо ҳолати манба дароед ҳозир. Ва шумо як 6-7 телевизорро ҷамъ карда аз хонаҳои одамӣ як монитор кунед. Консерт сар шуд. Хуш. Монитор нест. Монитор Мо нест. дар монитор филмҳоро тайёр карда будем. Филмҳо намераванд. Хуш. Ман Равған рӯжиси мало Рези, кардем. рези. Ман пурсида истодам. ҳабам бисёр хира шуд Хира шуд. ва онҷо бисёр дӯстон буданд. Хуш. Намонданд ки консерти ман беэкрану Консертатон барбод равад. барбод равад. Ва дар рафти консерт ёфтем процессори экранро хуш. аз дигар ҷо. Як бора дузро ҳам пайдо кардед, Не, дуз пайдо нашуд. пайдо нашуд. бисёр хотиримон буд. Қариби ки ними консерт бе истифодаи экран гузашт. Хуш. Ин аз хотир намебарояд. Аз хотиратон намебарояд. Ман умедварам ки ин ҳолат аввал охирон бор аст ва дигар такрор нахоҳад шуд. Мо худи ҳозир акнун бояд шурӯъ кунем ба чизи асосӣ ва чӣ гуна онҳоро мо бояд ба ҳамдигар пайваст мекунем. Дар асл нигоҳ кунем, медонед чӣ шудааст? Ин моҳӣ пӯст надорад, дуруст? пӯст надорад. Пӯст надорад. Мо номи хӯрокро то як зеб метавонем чӣ монем медонед? Куртаи моҳӣ. Куртаи моҳӣ картошка аст. Тасаввур кунед. Ва пӯст намегӯем, курта мегӯем, куртаи Мо мағз. бояд картошкаро, пиёзро бо моҳӣ алайхе карда ҳамроҳ кунем, пайваст намудан лозим аст, бале? Хуш. Ман кӯмак кунам камтар. метавонед. Бале, барои чӣ не? Имсол чӣ гуна нақшаҳо аст Дамирбек? имсол нақшаҳо бисёр аст. Дар шаҳри Хуҷанд 6-7 май мо барномаи консертӣ дорем. Хуш. Дар он ҷо тайёрӣ рафта истодааст. Хуш. Ин ду рӯз консерт мешавад. Ду Яъне рӯз ки консерт ду мешавад. бахш мешавад. Ду бахш мешавад. Ман амин садои равғанро дӯст медорам. Тасаввур кун. эҳтиёт шавед ки бо Ана митавр дуруст? шумо омехта кардедан ин картошкаро. Бале. Намедонам чӣ гуна, аммо ба фикрам ҳа. Ин бояд ки нағз часпад тамошобино. Бояд ки нақс часпад, мана бинед. Яъне ки 6 ва 7 май консерт мешавад дар шаҳри Хуҷанд. Ва агар шаҳри Хуҷандро мо бо муваффақият гузаронем, албатта дар пойтахти кишвар низ консерт мондан дар нақша аст. Дар нақша аст. Мо оиди оне ки консерти Дамирбек Олимов дар шаҳри Душанбе кай баргузор мегардад ва он бо чӣ гуна навгониҳо хоҳад гузашт, баъд аз чанд дақиқа хоҳем фаҳмид. Зеро худи азиз таронаи махсус дар иҷрои Дамирбек Олимов ки воқеан ҳам навори зебо дорад ва таронаон дорад дурдона, барои тамошобинони телевизиони Пойтахт пешниҳод мегардад. Тамошо мекунем. نازنین گلنازی تو دردانه دانه آغوشی ساز و رازی تو گلخانه خانه تا زلفی عنبر بوی تو شد شانه شانه شهر پر از افسانه و مستی ترانه جانان جولانی تو را دریا ندارد گلریزی دامانی تو را صحرا ندارد جانان جولانی تو را دریا ندارد گلریزی دامانی تو را صحرا ندارد زیبا زیبا ای زیبا ای رشک گلها زیبا زیبا ای زیبا ای رشک گلها لبخندت طوفان زده در اشک گلها
لبخنده ات طوفان زده در اشکی گلها ای نازنین گل نازی تو دردانه دانه آغوشی ساز و رازی تو گل خانه خانه تا زلفی عنبر بوی تو شد شانه شانه شهر پر از افسانه و مستی ترانه این شکری نشکسته را این شادی پیوسته را رویا نداره ای صفایت آینه ای صدایت گنجینه ای نوایت جسینه موا نداره ای نازنین گل نازی تو دردانه دانه آغوشی ساز و رازی تو گل خانه خانه تا زلفی عنبر بوی تو شد شانه شانه شهر پر از افسانه و مستی ترانه بوریس بینید که چخیل تعام یک مزه نوتکرار برآورده شده است. مغزه نوتکرار ولی بوی یعنی درشش خودتون رو تعریف نکنید بخواهید که من خودم رو تعریف نکنم دیده جونم شما رو تعریف نکنم من تعریف میکنم شما من در حقیقت میگم که اون چیزی که ما فکر کردیم که در اول شاید ناقدرم با اشتیاق مینماید اما نمود زایرش خوب نمود زایرش خوب نموده ایستاده ما اکنون تونه که پختم میگیرد میلیون شدن میگیرد ماهی ما میگذاریم با تغییر کردن آرایش ها چون تیر آرایش ها که برای گیزی ماهی بازم زیباتر میکنیم زیرا که ما باید این خوراک رو حرکت کنیم که حتی امکان زیبا کنیم زیرا که این بخشیده شده است بر روزی مادران روزی زیبایی میدونید از همه توفه گران ارزشی که شما مثلا حتی چون میلیونر نیستید ولی برام میگم برای مادرتون چی رو دریغ داشته نمیتونید از همه توفه که شما گفتید که من همین کار رو میکنم اگر وقتی که مثلا مبارز شماره پول هایم در بانک زیاده از یک 18 رقم شود 18 رقم حاضر شما نمیدونید من در بانکی شویتزاری در بانک شویتزاری $1 میلیون پول داره در شدم بهترین و میخوام که نصفش رو به شد شما گذرانم بهترین این بهترین فکر است و برای مادرتون چی توفه میکنید 8 ماه نمیدونید برای مادرم اولش سخنهای شیرین بهترین مادر نفری است که برای سخن شیرین هیچگاه خفه نشد میفهمد که خیلی بچه‌م امروز پول ندارد از زمین لحاظ امروز سخنهای شیرین مثل شما رو باگاب گرفته ایستاده اگر خوراکمو چی شود یکی سوزد عیبی من است من بیاید آماده کردن میگیرم آرایشاتро برای گیرد اطرافش برای میتوانید این با таб و завқи шумо вобастагӣ дорад нафаре мехоҳад метавонад истифода барад помидор ва бодрингро нафари дигар мехоҳад ягон маҳсулотҳои дигар истифода барад ин боз ҳам такрор мекунам пайвастагӣ дорад бо табу завқи шумо мо имрӯз интихоб кардем бодрингро ва помидорро ва ҳамзамон дар ин ҷо аз қаламфури булғорӣ бале дамирбек бале чӣ гуна реза кунам боз як ёзи реза кунам мегӯй ки боз напурсидӣ метавонед реза кунам бояд нишонтиам ё биёд майлаш не ман реза мекунам хуш истодам ина шумо қапед чӣ гуна инро бояд
بهتر. من فکر میکنم شما مدتی معین در یگان طرفخانه کار کردید. بله بله. باعث شف پاور بعدم باعث پیش خدمت و بعدم باعث سراینده انمون. حالی استید بعد از 3 ماه خوش این برنامه شما اینجا میسید من اینجا میستم. ما یاردمچی شف شما پاور. یاردمچی میشید. خوش. این رفتتان با شما یاردمچی میشم. تمام. دیگر از من این چیز نمیبرد. بله. رحمت برای شما میدونید که شما باری اخیران در برنامه‌ای که من راوی هستم اشتراک کرده ایستادید. میدونید همین رو؟ میدونم. باری اخیران هستید. تمام. میدونم. دیگر لیکن شما برای من یاردمچی میشید. شما میتونید خودی حاضر کلمه‌های بخشش من خطا کردم این کلمه رو استفاده برید بجای برای شما یاردمچی بشید. راستی گپ من از خردیم راویگی در رادیو یا در تلویزیون شدن رو میخواستم. خوش. لیکن با مصلحت دوستی عزیزی من مبارز خوش. من در شهر خوجند انا یک برنامه آماده آماده کرده ایستادیم. انا یک برنامه اسرار مهم فرهنگی است برای فرهنگی فراغتی و البته من در آنجا شما رو دعوت میکنم حتما بهترین. و شما در آنجا اشتراک میکنید. یعنی گفتنی هستید که نونی ما رو خوردن رو سر میکنی. همینطور گپ نیست وقتی که در توی دیدم این نوبت دمیربک من تصور کردم بیاید یک کار میکنیم ایمپروویزاسیون مخصوص گویا که شما برنده هستید در توی دمیربک. تصور میکنیم مثلا داماد و عروس در اینجا نشستن شما برنده هستید در توی و مثلا حافظ من بیاید این تصور شما برنده توی شما باید من رو دعوت کنید به صحنه و عروس داماد رو تبریک کنید با جشن خانه‌دار شویشان. چگونه است ایده؟ رفتیم از چی سر بگیرید؟ آسان است. میکروفون است گویا که خیلی کار داتون میکروفون است گویا که رفتیم کنی السلام علیکم. السلام علیکم. یک بار دیگه رفتیم. السلام علیکم. به حالی نشست من قدم های نخستین عروس و داماد رو در این طرفخانه شادباش میگویم و میخواستم که برای عروس و داماد امشبه یک مهمان ها از جای خود برخیزند و یک کفکوبی بلند زنند. بهترین من در آنجا گویا که در میمونی هستم چگونه برنده خوب برنده بهترین دمیربک عالی امروز در میمونی ما هست. خوش بعداً اکنون باید دوست می؟ بهترین سراینده رو باید اکنون دعوت کنید. سراینده مبارز عثمانوف است و در امروزه چاره‌بینی یعنی معرکه خوش سراینده مشهور تاجیکستان ژانری پاپ سرودها میخواند. خوش بعضی رپ هم میخواند. مبارز عثمانوف تشکر زیاد. من اکنون ترانه نمیخونم میگویم لیکن هیچ کس تفاهمی نمیکند. اینطور است. اومد دمیربک از شوخی است البته. ازش شوخی است. برای این ازش شوخی است گفتم اون چیزی که در دلتون هست نه دا اون چیزی که در دلتون هست گفتن گیرید همش رو خالی کنید. هیچ من گفته چیزم که باری آخرام با شما در آن برنده که من راوی هستم اینجا حتی در توی اگر دیدم کو اگر گفتن که امروز در قسمتی ما دایر میکنیم در توی من میگم امروز در میمونی ما و شما آفیس خوش آواز پیشواز میگیریم نامش رو نمیگم قریب که سوخته ایستاده است برای این باید گیریم اویستا گیرید و سوخته است. لالی کلانتر لازم است. مرا بگا باور کرده لیکن تمام این عیب من نیست زیرا خوراک رو شف پاور ما معین کرده است. من فکر میکنم که ماهی گفته ما پخته است یا نه. امید بسیار برام میبندیم که این ماهی پخته میروی. اومد یک سوال دیگه برای سراینده دوی ما مشهور بودن چگونه مشقت ها رو طلب میکند؟ چگونه فرمولا دارد موفقیت یا اینکه مشهور بودن؟ صنعتکار باید اول ایجادکار باشد خوبتر میشد. اگر ایجادکار نباشد با بسته‌کاران بیشتر همکاری کند و از بالای خود کار کند. فقط در جستجوی سرودهای نو، ایده‌های نو، شعری بلند، معنایش خوب و اجرایش خوب. البته اگر که صنعتکار از ایجادیات باز ماند مخلصی دیگر صنعتکار میشود. برای که مخلصتان رو از دست ندهید باید فقط در جستجوی سرودهای نو
дар ҷуси навгоҳӣ, дар ҷуси илҳом бошед. Ин аст формаи асосии муваффақият, ин ҳам меҳнатдӯстӣ аст. Инро ман хоҳиш мекунам ки ман таомро накашидам, ин Борис кашид. Не, ман хуб кашидам. Инро ман хоҳиш мекунам ки наздик нишон надиҳед. Хоҳиш мекунам ки онро наздик нишон надиҳед. барои ин ки дар рӯзи занон, модарон мо чикор карда истодем Дамирбек. Ба қавле ки бисёр занҳо барои мардашон мегӯянд ку ҳаётамро сӯхтӣ. Мо мегӯем ки шумо ба ман гӯед ки хӯрокамро сӯхтӣ Муборис. Хеле ки Муборис гуфтам, ин охирон иштироки ту ба барномаи ман, ин маро рӯафтода карда. خواستن که من دیگر در این برنامه اشتراک نکنم. یکی من از این اشتراک میکنید. شروع میکنم. خوش. من بسیار امید برام میدم که شما شروع میکنید. شما مرا با چشم کم نبینید. نه. بله من در فیلم توم کروز در نقش اساسی بازی کرده بودم. بله شما تمام کشیدید که موهی پختگی است. بله پختگی است. دونید که Дамирбек Олимов اون چیزی که ما امروز خیلی که بود که بردباد دیم نجات میدید ما جدی هستیم به آدم جدی هستیم امروز ما برای شما چی پیشنهاد میکنیم برای تمام مادران بله برای تمام زنها عموما برای تمام مخلصان Дамирбек Олимов این چیز در حقیقت هم باز باری اول است یک بار دو توفه کردی برای روزی مادران تصور کن این چیز در حقیقت هم یک نوگانی خوب است و ترانه نوی Дамирбек ترانه هم در یگان جا نیست الکی و نوار هم نیست باری اول در تلویزیون پایتخت پخش می شود این کدام ترانه است ترانه ایاره من میخوام که یک بار اجرا کنید واقعا ترانه شوخ است من گوش کردم الکی اجرا میکنید اجرا کنم رفتی اجرا کنید یک بار اجرا میکنید بعدا میخوام پخش می شود نوار رفتیم به نظر یارم ای یاره نگهت مست و هوشیاره به نظر یارم ای یاره نگهت مست و هوشیاره تشکر زیاد خودی حاضر مخصوصا برای شما نوار این ترانه تماشا میکنیم و بعد از 3 دقیقه و 40 ثانیه باز برمیگردیم به برنامه با اشتیاق وقتی که خوراک ما رو دیدید فقط نترسید моҳибирёне ки бо куртаи махсуси картошкагӣ аз тарафи Дамирбек Олимов пухта шуд ба фурсати хӯрдан омад. акнун чӣ мегӯед? бинед Муборис. бинам ё хӯрам. я бо шумо таомро чашед? хайрат гуфтед, бояд ки чашед. худ дӯстон, лекин фақат росташро гӯед ба тамошобино. росташро фақат росташро ман хоҳиш мекунам ки аз наздик нишон диҳанд хӯрокро чӣ гуна оро дод Дамирбек Олимов. дар ҳақиқатам ман бениятам зебо шуд. ман фикр мекунам ки маззаашам маҳ аст. маҳ. ман худи ҳозир истеъмол мекунам ин моҳӣ. бори дигар биёд барои тамошобинон мефаҳмонем ки дар ин ҷо чӣ истифода бурдем. дар ин ҷо моҳии бекурта. моҳии бекурта. яъне курташ картошка. яъне ки бепӯст буд, бале, филе. пиёз, картошка, тухм ва чӣ хеле ки дида истодед? он чизе ки помидору бодиринг барои ороишот. акнун фурсати санҷидани хӯроки шумо омад. ман мечашам ва умед баром мебандам ки ин хӯрок воқеан ҳам дӯстони азиз ана дида истодед дар ин ҷо дар болояш куртаи махсуси картошкагӣ ки пӯсти моҳӣ шуда истодааст ва мо онро
дамирбек олиев нафаре мебошад ки тавассути истеъдоди худ тавонист ҳамагонро ба ҳайрат орад, тавонист мақоми хосаи худро дар мобайни мардум пайдо кунад ва имрӯзҳо садои дамирбек, таронаҳои дамирбек дар ҳама ҷо ҳаст ва ин боиси хушнудӣ аст ва умед баро мебарам ки ин танҳо оғози кор ва қуллаҳои баланд, навгониҳои зиёд, таронаҳои воқеан ҳам зебо, наворҳои ғайриоддӣ дар пеш ҳастанд. Дар охир таманниётҳои неки шумо барои кулли тамошобинони телевизиони Пойтахт ва дӯстдорони барномаи бо иштиҳо. Ташаккури зиёд мубориз. Чӣ хеле ки мо дар иди баҳор қарор дорем, ба баҳори навбатӣ расидем, шукр мекунем ва ман аз фурсат истифода бурда ҳамаи модарони азиз, ҳамаи бонувони Тоҷикистонро табрик мекунам. Ҳама вақт дар чеҳраи бонувон ханда бошад ва Тоҷикистони азизи мо фақат обод бошад ва ба шумо низ ман парвозҳои баландро таманно дорам. Ташаккур. Ва чӣ хеле ки медонед, телевизиони Пойтахт ба HD шакл гузашт ва ман ба ҳамаи шумо тавсия медиҳам ки ҳама вақт бо шабакаи Пойтахт бошед. Беҳтарин. Ташаккур, аҳсан, офарин, раҳмат. Барои чӣ? Шуба ки мо дар ин барнома Хӯрок аз гуфтед. телевизиони Пойтахт баромад мекунем. хайрат гуфтед, намедонистад бисёр нағд. Ин аз телевизиони Пойтахт Дамирбек Олиев баромад кардаистанд. Ман ташаккур мегӯям барои Дамирбек Олимов. Бор дигар азизони дили мо, модарони азизи мо, хоҳарони зебои мо, ман ҳар як шуморо табрик мекунам бо ин санаи фархонда, бо ин рӯзи муҳим дар ҳаётатон ва хоҳаниро дорам ки бигзор ҳамааш дар зиндагии шумо пучкон бошад, яъне хуб. Ин буд барномаи бо иштиҳо. Дамирбек Олимов имрӯз дар меҳмонии мо буданд ва ном ва насеб ман бори дигар дар охир такрор мекунам. Мубориз Усмонов аст. Доимо бо телевизиони Пойтахт бошед, яъне бо мо бошед ва бо иштиҳо бошед. Хайр, то ҳафтаи оянда. бо иштиҳо. имшаб Channel